Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар 82 микрорайон ноҳияи Синода қарор дорем. Аз ин тараф Қараболо, дар инҷо Арбат ва аз ин тараф бошад Калитсивои 82. Хонаи имрӯзамон дӯстони азиз дар ман ҳамин кӯча ҷойгир аст, ҳамин бино мебошад. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. бинои истиқоматӣ аз 16 ошона иборат мебошад. хонаи имрӯзамон дар 16 ошона ҷойгир аст. дар бино дута лифт аст, якум лифт, дуюм ва худи хонаи фурӯшӣ. се хонага мебошад бо масоҳати 108 метри квадратӣ дар 16 ошонаи бинои навастройка. навбор мона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо ҳаммом, ҳоҷатхона, ошхона, якум, дуюм ва сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. чӣ хеле ки мебинед, хона таъмири зебо ва таъмири нав дорад. ҳоло баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндаги кардагӣ нест дӯстони азиз. ва ин ҳаммом мебошад. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин аст. дар инҷо ҳоҷатхона, ва инҷо бошад ошхона. чизеро ки дар навор мебинед дӯстони азиз, ҳамааш меистад. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. чӣ хеле ки дидед, фишори об баланд аст. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад ва дар минтақаи хуб ҷойгир аст дӯстони азиз. 82 микрорайон, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст. ва ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб. инҷо дуюм ҳуҷра меҳмонхона мебошад. аҳамияти ин дӯстони азиз, чӣ қадар таъмири хона зебо аст, таъмири нав дорад. ва ин сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб, яъне спални мебошад. нархи хона дӯстони азиз $110,000, $1,220,000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад. омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp биён ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.